рӯзи Дилафрӯз Юсуфова аз кашонидани об оғоз меёбад. ба воситаи ароба аз маркази деҳа ба хонааш оби ошомиданӣ мебарад. рондани ароба душвор аст, вале бо даст қисман бурдани ҳаҷми зарурии об вазнинтар менамояд. обро дар чунин махзанҳо дар ҳавлӣ захира мекунанд, вале пур кардани онҳо амри маҳол аст. дастрасӣ ба об маҳдудият дорад. Ма дори хай мерасонам ним кола. Ина дуруст пас дига тоис мои май шава. Май юлда о тама нест. Намиҷа соати 1 шав то сара мешинем дар очират. Ягон чика о надорем ба дфлак ай находам қахоҷаги чи дфлак о мунтайса то бега дфлак о. деҳаи хоҷаи Муъмин дар домани кӯҳи ҳамномаш 8 километр дур аз маркази ноҳияи Восе ҷойгир аст. онҷо қариб 1500 нафар умр ба сар мебаранд. баъзе хонаҳо аз обанбор чанд километр дур қарор доранд. маъмулан кашонидани об ба зиммаи занон гузошта шудааст. бача миёнамон гуфти чӣ кандаги мислиетлора бурдана личени мекунем мега ки чизе вазбина навардорем бо накунем намешавад ҷое ки агар бача монда бо аз сақоли бирем ҷотон бе овай гуфта духтармо наметам ҷотон бе овай гуфта чимо намекунам духтари шаҳр будам ина омамози ай миён пармондам погиза навоз ма миёнам намешавад иноз тобистон шде ба ҷои тай кирта бигардем ҷем пир қат мегардем ай биста қат намешавад дига миёнмон куч кардем маиб шдем погиза азоб ай мавзеи ҷойгиршавии обанбор ҷои хабарҳои охирин ва дидори занони деҳот аст. бемуноқиша низ намешавад. омо проблемай ба очиратай агар иноҳози маҳкамш кардем талабо нестай агар талабо биёянд мода ов намераса ба дараҷаи ҷанг мешавад нами барои ов ки иша мехӯрам ҳодиса ай пушти ов шид мақсад ки ура дфлак ов гирифта мана биста дод чи ба ов мебарад дфлак мана биста мети гуфта ура задак намида занак хес иша зад уш зад беҳи шид бирафт 60% аз захираҳои обии Осиёи марказӣ маҳз дар ҳудуди Тоҷикистон ташаккул меёбанд, вале ҳамагӣ 15-20% он истифода мегардад. дар ҷумҳури 4 барномаи давлатӣ барои беҳтарсозии обтаъминкунӣ амалӣ мегарданд, вале то ҳол бо маълумоти гуногун аз 33 то 49% аҳолӣ дастрасӣ ба оби тоза надоранд ва ё бо мушкилӣ ба он дастрасӣ доранд. мондем ки ой борон ҷамъ кунем барои нами либосшӯю сар пари гулакора шуштана барои нами тақал пақалмон шуштана айзора да 5 вақт ҳастем ки борон фақат борад ҷамъ кунем ячка ой борон ки мода азобмон сар мешакнад як ҳафта пас дига. аз арафаи тобистон ва тӯли ин фасл мушкилоти норасоии об дар рӯзто зиёдтар мешавад. муҳлати дастрасии пурраи аҳолӣ ба об аз тарафи давлат якчанд бор ба таъхир гузошта шуда буд. тибқи ваъдаҳои охир тоҷикистониён пурра бо оби тоза то соли 2030 таъмин мегарданд.